درو نهاته استاب ما نهاته درو نهاته استاب ما نهاته یگو салом алейкум дӯстони азиз. Дунё ҳама пур аз реклама. Дӯстони азиз, мо ҳам ним минутак реклама мекунем, баъдан боз навбат ба саҳнача. Дӯстони азиз, ширкати Манучерҷон аз Москва ба Қазоқистон такси мезанад, граница такси мезанад. Аз номи канали Бобои Холдорбой гап задем, иншолло скидка дорад. Агар дигар таксиё 10,000 бурдани бошад, акай Манучерҷон 8,000 да мебарад. ба хости Аллоҳ аз номи канали Бобои Холдорбой занг задед. Марҳамат, ина ман рақамҳояшро дар рӯи экран мемонам. Марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдорбой занг задед. Зинда бошед.